ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо даркорай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номераи имо ба саи мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад ки мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиса кунед. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Дангара, дар деҳаи Булёни Поён, пеши роҳ да мега соҳибшон, пеши магазино Шанбе бозорам дорад. ҷои беҳтарина мега об, свет, главни ҳастад. обшим 10 сотик замин ҳастад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидори 6 метра дорад. об, свет ҳастад, дута оғули 10 метра, ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона, ҷои мурхона, тапакхона, аловхона, каҳхона ва ҳезумхона кардагӣ ҳастад ки ҳамаш аделни ҳастад. гирди хона полни худ маҳкам, ҳуҷҷатҳои хона 100% мегад, яъне ки тайёра мегири оформ мекунед. хона ремонт кардагӣ ҳастад. дӯстон, об, свет, главни ҳаст. бо нархи арзон мефурӯшем, мега 145 000 сомонӣ. боз муомилаам дорад. рақамҳои расмӣ ҳастад. дар рақамҳошон имо, ватсап, пайваст доранд. кадомитон мехаред, маълумот бештар маълумот гирен, срочно мегад сум даркора маълумот занг занед. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Файзрез гуфтагӣ ҳастад, ҷамоати деҳоти Сими Ганҷ. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Файзрез, ҷамоати деҳоти Сими Ганҷ. ҳамин хел маълумот ҳастад. обшим 6 сотиқ замин дорад ки 6 дар хона кардагӣ ай. хона дӯстон дуошона мешавад, яъне ки аз ин пара аз берун маълум астад ки мансар дорад, ки лестница дорад, ки дуошона хона ҳастад. ду дар хонаш полни худ ремонт кардагӣ ҳастад, ки дигар хонаош хай ремонтош буд. ду дар хонаш уже тайёр ай. об, свет мега дорад, ки ошхона, баня, кухни дар дуруни хона ҳастад. хоб, мега оби чашмам дорад, мегад мисол оби чашмаш худмон оварде, мегад дута каладисои 5 метра дорад, мегад каладисо ҳамин хел установка кардагӣ ҳастанд. аделни ҳастад. аделни оби чашма мегад овардагӣ ҳастанд. мактаб, магазин ҳамаш дар наздикиш ҳастад. бо нархи 170 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегад муомила мекунем, срочно сум даркора. дӯстон, агар ба шумо ягон маълумоте ки фаҳмона бошад, маълумот аз рақамҳошон метавонед бештар маълумот. хона ремонт кардагӣ ҳастад, ҳамаш сатфи дар дуруш ҳастад. ду дона каладисои 5 метра мега дорад. маълумот аз рақамҳошон кор мекунад. дӯстон, хонаи фурӯшӣ даркора ё ки замин ай территорияи Дангара боша, мега якада даркора срочно сумшон тайёр ай. нархаш фарқ надорад чанд сум мебошад, яъне ки маслиҳат мекунен аз территорияи Дангара, мега ҷои соз боша, мега ҳамин тарафҳои аз балинсаҳо боша, мегад яъне ки обсозиш бошад. кадомитон ҳамин хеле замин ё ки хонаи тайёр доред, маълумот дар ҳамин рақамҳо занг занед. рақамҳои Ториксо ва рақамҳои расмӣ ҳастад. ватсап, имо, пайваст доранд. сумшон тайёр ай. чанд сомоне ки боша, мегад маслиҳат мекунем, мегад срочно даркора, мегад хона ё ки замин аз дуруни Дангара. маълумот занг занед, агар дошта бошад сумшон тайёр ай, сраза хонатона савдо карда мехаранд. хоб, навора то охираш тамошо кунед ва лайкотон ҳамон бисонед. навора силкаша дар ватсапи мотон падиса кунед. аз шумо хоҳиш ки фақат дастгиритона фаромӯш накунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор, дар деҳаи Тугул гуфтагӣ ҳастад. тугул ҳамин хел маълумот ҳастад. шаҳраки Орион гуфтагӣ ҳастад. ҳамин хел маълумот. ноҳияи Фархор, деҳаи Тугул, шаҳраки Орион. обшим 5 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор, ошхона, баня, кухни, об, свет, чойлоби ангур, дарахтони мевадиҳанда. гирди хона полни худ маҳкам, рӯи ҳавлӣ яъне симент кардагӣ ҳастад. веранди дароз дорад ва падвалам дорад, ки ремонти замонави кардагӣ ҳастад. ошхона, баня, аловхона, навес ҳамаш 100%. кондитсионер, термис ҳамаш қоидагӣ ҳастад, ки сертификат, яъне паспорти амин замин қатъи хонааш мегад
ҳамаш сертификат ҳамаш қоидави ҳаста ки ҳуҷҷатҳош 100% дар номтон алиш карда ки дар номтон метиҳем мега соҳибшон. вариантҳои алиши ҳам ҳаста мега агар хона аз территорияи Душанбе боша мега квартира ки хонаи заминӣ алиша мекунем. бо нархи 260,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз савдо ва муомила дорад. рақамошонда имо WhatsApp пайваст дорад. маҳрамат метавонед ки дигар маълумот гирем. сирошава хона бо тамоми шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. медорои зиндагӣ мекунем. арзон мешавад. вариантҳои алиши ҳам дорад. маҳрамат на маълумоташ аст. ҷоша ки нафаҳмидед аз соҳибашон бештар маълумоташ занг захтон гиред. маҳрамат. аппарати фурӯши пеноблок аст. бародарон срочно мефурӯшем мега аппарат барои пеноблок буровардан, яъне ки 4 қолаб дора мега, якта мишалка дора мега 35 литр аст. хоб пенара мега размерш мега ғишта мега мисол 60 ба 30 аст ки як қолабош мега 30 дона ғишт мебурора мега собшана ки 30 дона пеноблок кадоме ки хай намефаҳмад боз аниқтар када мегирем ки состояни аппарат мега беҳтарина ки як бизнеси тайёрай. дар конуҳияи кони будом қарор дорад. нархаш 45,000 сомония ки боз мегад арзон ва муомила мекунем. 4 қолаб дорад. якта мишилкаи 35 литр пена мегад размераш 60 ба 30 аст ки як қолабош як чизаш мегад 30 дона мебурора мегад соҳибшон. дӯстон хай мо ҳам соз намефаҳмем кадомитон ки мехаред. маҳрамат рақамоша дар ноҳияи кони будом қарор дорад. 45,000 сомония ки дар ин рақамошон WhatsApp пайваст доранд. бо арзонтар кадам медага ҳамаш комплект қадиша аст мега состояниш беҳтарина ай территорияи Москва вардагад. маҳрамат занг занед. замини фурӯши назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳда дар деҳаи Чертак. ҳамин хеле маълумот аст. шаҳри ваҳда деҳаи Чертак. ҷоша ки нафаҳмед аз соҳибашон тамос гирифта мегирен. 6 сотиқ замин аст ки як чандар хона фундаментҳои баланд рехтагӣ аст. якта дигар фундаменти амбурхона ҳам дорад ки ҳуҷҷатош мега 100% об свет дорад. якта амбурхона як 3-4 дар хона фундамент ошхона байнаш кати фундаменти баланд рехтагӣ ай. пеши ҳамин хона кати мегад, яъне ки фундамент кати оби калон ани ариқ мегзарад, оби менӯшиданӣ. ҷои соза мегад лаби роҳ аст. бо нархи 80,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегад муомила ва савдои хуб мешавад. ҳуҷҷатош 100% мега тайёр аст. ба кадоми шумо ки маъқул аст маҳрамат дар рақамошо тамос гиред. кор мекунад. метавонед бештар маълумот гиред. номушта акаи шараф ном дорад. маҳрамат срочно мега сум дар кунед. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед ва навори моро дар WhatsApp имотон падиса кунед азиз, яъне ки то охираш тамошо кунед. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ 2 дар 46 микрорайон 10 база. аймости 46 як остановка поён аст. бародарон ки ҷои беҳтарина ки лаби роҳи калон дай ҷои чораҳа мешавад, ҷои мошингузар аст. яъне ки транспортам дорад. дӯстон ки срочно мефурӯшад мега сум дар курай. як сотиқ замин аст ки ду дар хона кардагӣ аст ки якта калидор дорад. ошхона баня кухонишам ҳаст. термикс ва телевизорам дорад ки хай ҳавлишон майдат аст. ҳавлишон бетон кардагӣ аст. ҳавлиш маҳкам гирди хона полни худ маҳкам аст. ҳуҷҷатош 100%. бо нархи арзон мефурӯшад мега срочно сум дар кора 150,000 сомония ки дӯстон боз муомилаам дорад ки срочно сум дар кора мега ба ҳам хотир фурӯхтаси амаду беҳад бад сумшон зарур аст. рақамошон аст кор мекунам. маҳрамат дар ҳамин рақамошон занг занед. бештар маълумот гирен. яъне арзон ва савдо мекунад ки территорияи шаҳри Душанбе, яъне ки 46 микрорайон ҷои соз аст. хай тамос гирен. бештар маълумот бухтон мефаҳмед. замини фурӯши назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар дар ноҳияи Сарбанд деҳаи вахши поён гуфтага аст. яъне ки келасобутам мегаша номушам хали пешина ном дошта. яъне ки наздикиҳои аэропорти шаҳри бохтар мешавад. ҷои соза мега соҳибшон. 6 сотиқ замине ки гирди хона нимушк маҳкам аст ки як чанд дар фундаментош рехтагӣ аст ки хонаҳои барак ҳаст. мактабҳои замонави балнисаҳои нав мега дар наздикиш кадагӣ ҳастанд ки ҷои беҳтарина ки пеши аэропорти шаҳри бохтар мешавад.
нашуд ҳуҷҷатош мегӯяд маслиҳат мекунем мегӯяд кадан шад дӯстон ҳуҷҷатош ҳаста хай бо маслиҳат мекунем мегӯяд нархаш 95,000 сомоне ки 6 сотиқ замин аст сирош намефурӯшад кадоме ки мехарам мегӯяд аз 95,000 сомон боз муомилаам дорад дута рақамошон аст ҳар душон кор мекунад имо васаб дорам маҳрамат тамос гирен бештар маълумоташа аз ҳамин рақам метавонед гирен квартираи фурӯшии навбатӣ аз сарбарадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ дар 65 микрорайонда қарор дорад. Духонага квартира аст дӯстон дар 10 ошина қарор дорад ки 45 квадрати метри обсвет дорад. Ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондитсионер, лифт ҳамаш кор мекунад. Ремонти замоновӣ кардаги 10 ошина аст. Лаби роҳ даст хайбу гуҷоиша ки нафаҳмидед аз соҳибашо тамос гирифта мегирем. Бо нархи 300,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Боз савдо ҳам дорад ки ремонти беҳтарин ҳамаи шароитош муҳайё аст. ба кадоми шумо ки маъқул бошад маҳрамат бо арзонтон мекунам метавонед ки дар рақамошон бо пурра маълумотоша гирен яъне ки савдо карда метавонад қадитон. дӯстон аз шумо хоҳиш ки лайк фаромӯш накунед. Кадометон агар ҳамхари Хонахои Фуруши дошта бошед сурат ва маълумотро роя кунед. Мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. навора силкаша дар ватсап имотон падалиса кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе яъне ки дар пойтахт дар райони Сино гуфтагӣ аст гиҷошта нагуфтиян тошна ҳамин райони Сино лаби роҳда якхонага квартира аст ки дар 11 ошина қарор дорад бояд лифтам дошта бошад нагуфтиян не ки дорад ки 11 ошина 36 квадрати метра мега соҳибшон ки дарунш калон аст яъне ки духонага мумкин када тонем об светаш ҳаста гузародагӣ аст ошхона баня кухни ҳамаш ҳаста ремонти хона беҳтарин нархаш 202,000 сомонӣ яъне ки қариб 200,000 сомонӣ 202,000 сомонӣ мега савдо ҳам дорад ки трезаҳои пластикӣ телевизор отоплени дорад. хоб гуҷоиша ки нафаҳмида бошед маҳрамат рақамошон мудагӣ аст метавонед ки тамос гирифта бештар маълумотша гирем лайк бепул монед то охираш тамошо кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аз сарбарадрон қарор дорад инам дар пойтахт шаҳри Душанбе дар Маяковский гуфтагӣ аст рӯпарӯи боғи Миранико яъне ки рӯпарӯи боғи Миранико яъне Маяковский да якхонага квартира аз сарбарадрон дар 4 ошина қарор дорад 36 квадрати метре ки доми 4 ошина дар 4-маш доми кирпичина мега соҳибшон хона мега хай таъмириш средя мега не ки хона тоза аст ошхона баня кухни термис дорад дӯстон ки боғчаи кӯдакона ҳамин хел чизо шкаф ҳамин хел чи дорад ки ҷои соза мега сари роҳ да мега мағоза мактаб ҳамаш дар пеш аст кондитсионерам дора мегад яъне ки ҳамаша қати отоплени ҳамин чизош обши метия мега криша мега ремонт кардаги аст ягон об ҳоби хеле чизо намечака мисол дили пуркати метавонем ки рафта бинем ва савдо кунем бо нархи 250,000 сомонӣ боз савдо ҳам дорад ки дӯстон дарунаш калон аст ки 36 квадрат маҳрамат занг занед. квартираи фурӯшии навбатӣ аз сарбарадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Гипразем гуфтагӣ аст ай бозори деҳқон як 800 метр поёнтар мега соҳибшон хона мега бо тамоми чораш кати фурӯхта мешавад мега ҳамаи шароитош ҳаст як хонага квартира аст дӯстон дар якум ошина қарор дорад 40 квадрати метр об свет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом кондитсионер яъне ки бо ҳамаи чизи чораш дута телевизор кондитсионер кухни гарнитур холодильник термис шкаф трезаҳои ҳамаш нав решотагӣ мегад ҳаст хона мегад бо тамоми чизи чораш мегад мефурӯша мегад дар қарибиш мактаб пахтаб бозор ҳамаи чизои лозимӣ ҳаст бо нархи 295,000 сомонӣ фурӯхта мешавад боз савдо муомила дорад ки ҷоиша ки нафаҳмида бошед маҳрамат рақамошон мудагӣ аст тамос гирен бештар маълумотша ба шумо мефаҳмонанд шумо агарам хали квартира замин хона мошин техника чизе ки дошта бошед барои фурӯхтан маҳрамат сурат ва маълумотша роя кунед реклама дамонем ин бо 12 хонаи фурӯши мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.